салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Номи ман Қурбонали, котельники Хуҷанд, Регар, Душанбе. То граница Регара мерава, ҳама даф гуфтем амхе. Ай граница Регар автобус мебарашон, пересадка мешава, спринтерои Тоҷикистон мегираншон. Билета 11000 хариде. Ягон кас ягон суми зиёдӣ дод. Барои багажо ягон кас сум платид кард, ягон кас да. Ягон кас сум платид накард. Барои документо гап мезанем 5000 рубл. То граница Россияра шофир ҷамъ мекуна. Қурбонали ҷамъ намекуна, Ҳоҷи Наим ҷамъ намекуна. ҳамза нафарое ки билет хардаги ҷамъ кардагӣ нест. ҳамхе аст. Фақат пули билети автобус додин. ҳамхе омаден ҳама ҷобаҷо. Мо бачо то анами шлагбауна биромадана ҷавобгарем. Пули билет додагин ина автобустон. Ягон кас ҳаст, ҳами видеоро тамошо мекуна. Бисёртар шикоятҳо ҳастае ки талпа да коридор пули зиёдӣ мегиранд. Ягон кас ҳами шумо пули зиёдӣ доден? Айрӯи тидони худо ягон кас гирифта боша биген биёрам битиям, ман меёвам одаморо. Ягон кас надод. ҳамхе аст. суми документа и шофир ҷамъ мекуна, шофир да метан. Ягон кас дигар ҷамъ намекуна. ғарзай шофир. Бачаҳое ки печатҳои фаршивӣ дорен Қазоқистонда, беғарзаи 5000 ки метем шофирда дар Қазоқистон таможни контрола ия давлата медона, ҳама медона ки и таможни давлатиам бачо проверка сахт мешава. ҳар як одама проверка мекунад барои наркотически таблетко набурдан, барои ҳама намуди мисол чизое ки запрещен набояд нагзаронӣ проверка мешава. 4 соатай, 10 соатай, 12 соатай и таможни контрола. Барои печатҳои фаршиви Қазоқистон бачаҳои пеш видео кардан партофтан, дидем ай 2000, 1000 рубл, 500 рубл, ай 12 та печати фаршиви 6000 рубл споридай. Беғарзаи 5000. Кадмое ки печати фаршиви дорем дар Қазоқистон отдельно сума спорем. И барои регистратсия надоштантона, барои патент надоштантони 5000 ки раҳ да то граница Россияра биромадана ғамто натан. ё ки вообще гап мезанем ки кӯдакои майда 10 сола поин вообще категорически мумкин нест ба автобус. Азобай 4 сутка агар автобуси люкс шидан бирен, серавно ами 4 сутка шитани худаш азобай. Билет самолет 40 азоб. Агар шумо шароит медоштем мерафтем ба самолет, ҳама додами калонен. ҳамхе аст. Ягон то мисол кӯдак нестем медонем барои хитона ки шароит боша чида ко 4 соат пас хонам даём. ё ки ай сабабе ки эконом мекунем, азоб мекашем, кор мекунем, мехоҳем ки камтаракам боша, эконом кунем, барем ба хонаҳомона. ҳама розена автобустон соза, ҳама дар роҳи сафед. Худованд соқ саломат бара бирасонатон ба ватана.